ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, дар навори имрӯза хонаҳо ҳамаш аз шаҳри Душанбе мешавад. Квартираи хуб ҳаст, ҳатто ки декомната квартира 45 метри квадратӣ то 265 000 сомонӣ ҳастай бардоро. мақсади гапм ба ҳазур бошен. видеои имрӯзаро тамошо кине. хулоси гап, касе ки нав омагия, яъне ки меҳмон бошен дар канали мо бардори азиз, ҳатман подписатсия кинен ки ай навори оянда, яъне ки бохабар бошен шумо. барои реклама дӯстон метавонед ки ҳатман муроҷиат кинен. ами рақамҳои мо ҳастай. мисли ҳам инсоно дар навори оянда насиб боша хона, мошини шуморам реклама мекунем широинар. салом ва дуруди ман баҳри шумо дӯстони азиз. агар ки шумо хона дорен, ё ки мошин, ё ки замин, ё ки квартираи фурӯшӣ, марҳамат рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. дар навораҳои оянда, яъне ки дар видеои дигарӣ хона ё ки мошин ё ки замини шуморо реклама мекунем дӯстон. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ба эълони якми имрӯзаон мегзарем инак дӯстон. эълони якмон квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. нигоҳ кунен чӣ хел квартираи хуб дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. чорбути боло бардоро, доми 4 этажаи. хона айни ҳол худаш дар якм этаж қарор дорад. ду хонаага 60 метри квадратии обшӣ. оби светш доимия бардоро. рақамҳои акамон 004 88 49 12 ватсап дорад. ҳамин номеро метавонед ки занг бизанед. аз шумо хоҳиш, яъне ки акамо гуфт фақат мақсад харидори аниқ боша, занг мо бизана, бо қачон муомилаи хуб мекунем аз номи канали мо мақсад. кухниш калонай рости гап. рости дари даромад обай. светш доимия бардоро. хонаҳо 6 ба 3 ба тамоми шароитошане. ҳуҷҷатоша бо маслиҳат мекунем мега. мактаб, садик, балниса, бозорча, масҷид, хулас ҳама наздике. хона бо баъзе ашёҳош, яъне ки чизе ки дар инҷа дистен, бо баъзе ашёҳош фурӯхта мешавад мега акамон. нархи хонаро акамон 450 000 сомонӣ мегӯяд. хай дар шаҳр бардоро. квадратшам бад нест, чихе ки хутун дидестен дар навори кайгиш. шарт шароитш бад нест. ҳамаш муайё кардагиаи қонунӣ. масъалаи документоша гуфтасен бардоро. ҳуҷҷатоша бо маслиҳат мекунем мега. ҳатман акада занг бизанен нашоти ҳуҷҷатош. чизе ки ҳаст нест, мақсад бо тариқи телефонӣ бо шумода мега. дар Душанбе, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, чорбути боло бардоро. доми 4 этажа дар якм этаж қарор дорад хона. бардоро агар ки шумо ҳам дар ҳамин Душанбе мақсад квартираи фурӯшӣ дошта бошед, ё ки хона на танҳо дар Душанбе, дар тамоми нуқтаҳои ҷумҳурии худмон агар дошта бошед, метавонед ки ман реклама кунам дар навори оянда. хона, мошини шуморам савдо дамони мақсад. дуюм эълон мегзарем дӯстон. эълони дуюмон якта Mercedes Benz ки солаш 1995 дар ноҳияи Ёвон айни ҳол қарор дорад. бардора аниқ хонаам дар кор ая, не ки мошинам дар кор мешавад бардора. дар ноҳияи Ёвон моторш 1.8 02 фарқ мекунад Opel, гази бензинай, коробкаш механикай, кондитсионерам дора, яъне ки кондитсионераш ҳам кор мекунад бардора. коробка механика. нархи мошина акамон 40 000 сомонӣ мега. агар аз номи канали мо занг бизанем, бо шумо арзон мекунад. солаш 95, нигоҳ кунед, Mercedes 95 сол 40 000 сомонӣ бардоро. плюс ҳамаи и бо 10 моҳи дига ҳуҷҷат плюс утилизатсия дорад. 4 дара электропакет. ина марҳамат 4 балони нав. чашкош ягонташ варид надора бардоро.
سیم اعلان میگذاریم اینک. اعلانی سیمون هم اعلانی خوب. باز خانه در دوشنبه سینا پشتی مسجد مهکلان بردارو عزیز. یوکرین ده комната агай комнатааш هم бад несте. ده комната агай не ки сотиқаш калон 15 сотиқ замин дора. ана нархи хонаро акамон 330,000 сомонӣ гуфтесай. нигоҳ кунед дар шаб агар нигоҳ кунӣ ҳама ҷилва мета мақсад. на марҳамат ки бардоро дар шаҳри душанбе ноҳияи сино пушти масҷиди меҳкалон ду комната агар 15 сотиқ замин дора плюс ҳамаи нашуд документҳо ҳатман занг бизанед. агар ки хона махлуто моша як рафта аз наздик бибинем бардоро. эълони чорум мегзарем инак. эълони чорумонам боз хона дар душанбе. хонаи люксай. дар душанбе ноҳияи фирдавсӣ 3 комната дорад. 3 сотиқ замин. квартира бад нест бардоро. ҳама шарт қонунӣ каге. рақамо 886 2702 ватсап дора. бардоро хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ ҳавли 3 дар хона 3 сотиқи дига. бардоро шумо дар комментария нависонед ки ака хонаҳо беҳади бад қимат ай мақсад слишком бад қимат. дӯстон дар тарафҳои шаҳр яъне ки дар шаҳри душанбе ҳам хеле қимат ай дӯстон. ман ин хонаҳоро ай дили худам наимонам нарх навошона. марҳамат кунед агар ки ҳамин хона махлуто моша як рафта аз наздик бибинед. чор тарафш маҳкам кайга дарвоза зайге бардоро. оби гарм оби хунак мактаб мағоза ҳаст дар наздикиш. ҷои бад несте мақсад. желантуна бинед дӯстон. панҷум эълонда мегзарем инак. эълони панҷумон боз хона дар душанбе райони масҷиди сари осиё мега бардоро. ду комната агай хона айни ҳол холияй ҳеҷ кази накисай. ду комната дорад. обши 3 сотиқ бо ҳавличаш нёкунен стяжка кагай чотка. обу ҳавош тоза кай бардоро. нархи хонаро акамо 420,000 сомонӣ мегӯяд. боз ҳатман мақсад муомила дора. рақамо 800 08 01 01 ватсап астай. ва ҳам дастӣ срочно фурӯхта мешавад бардоро. ин хона яъне хонаи заминӣ ай. мега ки алиш ҳам мешавад ба ягон квартира боша. алиша мекунем дар назди бозори меҳаргон. биёен хонаро аз наздик бибинем бардоро. як ҳолатша сенсия ба чашми сар бо дигай рафта дидан. агар ки махлуто моша марҳамат дӯстон. эълони шашум мегзарем инак. эълони шашумонам боз хона дар душанбе. иам дар ноҳияи фирдавсӣ ай нёкунем хонара. ҳолатш сенсияш бад нест. 3 комната плюс бо 4 сотиқ замин. рақамо 98 08 79 36 дӯстон. аз 3 ҳуҷра иборатай. калидор падвалам дора. таъмираш 70% яъне бучидагиай қариб. дар ноҳияи фирдавсӣ маҳаллаи дарёбод бӯстонсарои маҳмуд лави дарё дай хона. обу ҳавои тоза дар лаби дарё боша бардор бо моҳиям гирифта мешавад. нархи хонаро акамон 380,000 сомонӣ мегӯяд. боз мақсад муомила дора. нашуд документҳо ҳатман занг бизанед. обу светам дора. ба ҳафтум эълон мегзарем инак. эълони ҳафтумон дӯстон боз хона дар колхози Ленинград дар душанбе колхози Ленинград мега бардоро. хонаи деэтажаи чихе ки дидестен хитон 4 комната дорад. обши 6 сотиқ замин дорад плюс ҳамаи. рақамо 935 и рақамои тиселшай 935 03 36 59 дӯстон. ватсап ва ҳам дастӣ 6 сотиқ замин 4 комната ага деэтаж ремонти навай. овам дора бардоро. светам ҳастай пастаяния мега дар тараф. ина марҳамат агар ки махлуто боша аз шумо як рафта дидам. нархи хонаро акамон 370,000 сомонӣ мегӯяд. боз арзон мешавад. бинай хонаро ҳолаш сесанш бад нест. эълони ҳаштум мегзарем инак. эълони ҳаштумон квартираи фурӯшӣ яъне ки хонаҳои заминӣ тамом шид бардоро. квартираи фурӯшӣ дар душанбе. иам дар ноҳияи рӯдакиай. райони бозори хӯрока ҳам хеле район ҳаста хитон медона аллакайра. як комната дорад дар 4 этаж.
43 метри квадратиш. Рақамон 118 бо 18 55 26 ватсап аст. метавонед ки занг бизанед. фурӯхта мешавад хона як ҳуҷрага. бароҳад бо тамоми шароитиш муҳайё кардагӣ дар ноҳияи рӯдакӣ. обши 43 метри квадратишам бад нест. кухни ҳамомаш отдельния бардуро. ҳоҷатхонашам отдельния. неки як комната дура. ина марҳамат агар маъқултон боша як хона рафта аз наздик бибинед. элон ниҳа мегзарем инак дӯстони азиз. элон ниҳмонам боз квартира дар Душанбе дар Зарафшон ёкен ду комнатага обши 45 метри квадратия. неки хона бардуро хонаи цоколни этаж. нархаш 265 000 сомонӣ. боз ҳатман муомила. рақамо 888 22 24 80 ватсап аста. метавонед ки шумо занг бизанед. ремонти хона ремонтиш навай. документуш созай бардуро. масъалаи обу светиш проблема нест. дек комнатага обши 45 метри квадратӣ. техпаспорт дора. рӯпарӯи бозори Зарафшон 300 метр боло. мақсад цоколни этажай. ватсап да нависен ҳатман мега камон ё ки хонара рафта аз наздик бибинен. боқӣ монда маълумотро тариқи телефон яъне. даҳам эълон мегзарем инак дӯстон. эълони даҳамон боз квартира дар Душанбе Исмоили Сомонӣ назди семензавод аниқтараш. ду комнатага дар дем этаж айниҳол қарор дорад. квадратшам бад нест дӯстон. 42 метри квадратия. рақамо 903 00 11 80 ватсап астай. мақсад муроҷиат кинен. ду хонага дар дем этаж обши 42 метри квадратӣ. хонаи созай. мақсад ба хишти саюзӣ сохтага. территорияи семензавод. нархи хонара акамон 350 000 мега. 11 эълон мегзарем. эълони 11 боз квартира дар Душанбе. иш дар назди Синой. донишгоҳи молия. анака бардуро хишро гӯш кинед. як комнатага дар якум этаж обши 28 метри квадратӣ. хона покиза неки люксай бинен. як комната дора. кухнишам отдельния неки. кухниш отдельни, ҳоҷатхонаш отдельни ёкинен. чихе хонаи хуб. рақамо 985 31 55 51 ватсап аст. метавонед занг бизанед. акамон нархи хонара айни ҳол 345 000 сомонӣ мегӯяд. боз ҳатман муомила дора. хона дар пеши донишгоҳи молия. гипразем норафта бародаро. гипразем норафта. хона навастройкай бо ремонти замонавӣ. потолокҳои хона, кухни ёкинен чихел чотка. дар трезор плоский. дарҳои нав, трезаҳои пластикӣ. 12 эълон мегзарем инак дӯстон. эълони 12 боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар райони Шарора аниқтараш. як комнатага дар дем этаж обши 39 метри квадратия. рақамо 905 77 45 17 ватсап аст. ремонти хона нав панав. хона дар шаҳраки Шарора қарор дорад. аз политехникум 7 километр. маршрутка 3 сомонда мерава. мақсад канализатсияи шаҳрӣ дорад. ремонти хона ремонти нав. ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест айни ҳол. доми нав 7 этажа бардуро. хона неки худаш дар дем этаж. мақсад ӯ қаи этажаш баланда несте ки баромадан на мақсад одамои калонсол пошон дард кунанд. дем этажа бардуро. беҳуда занг назанем. мақсад касе ки харидор набоша мега камон. 13 эълон мегзарем инак. ана 13 эълонмон боз квартира дар Душанбе аниқтараш назди автоцентри Корвон дӯстон. ду комнатага квартира обши 43 метри квадратӣ. рақамо 077 92 82 82 ватсап аста. метавонед ҳатман занг бизанед када. ака ремонти хонара бигирам агар бардуро ремонташ ба ремонт яъне ки ремонт кардаги чотка гуфтиам одам ки хонаи хубай.
دوستان برای می خونه خریدن مقصد انا شما میگین قیمتی بدای امی چند قایکی نرخ میمونم بردار یا نرخی بگین که با خطون توغری بگیره ده مقصد مثل خونه را 380,000 بگه اگر بگین که مقصد 300 متر بعد جوش نمیغلطه بسنش. دوستان رسیدیم به انجام این برنامه. یک دونه لایک چای 20 پلات نیره فراموش نکنه اشما هیچی نمیره بردارو. کسی که در کانال نو اومگی مهمو باشین حتما подписаться کنید. از نواری آینده نکیش من بخبر بشین. تشکر تو همین با ما بودید یعنی نوار ما را تماشا کردین از شما 100% میندار. تو نوار آینده خداوند یار مددگارتون باشد. پناهتون به خدا.